салому алайкум бародарони азиз. Мол бозори ноҳияи Дӯстӣ. Ман шуморо мол бозори Дӯстӣ молҳоро шинос менамоям. Инаме ғуноҷин 8000 гуфта истай. Нархаш 7000 када истай. Моли инак гусаладор. Инаме буқачаш 14000 када ист, 14000 гуфта истай, 11500 када истай. 6 моҳа гусала дора. Агар нархаш 13000 боша, ина соҳиби мол мефурӯшад. Бародарони азиз, инаме ғуноҷина соҳиби мол 8000 истай. 7500 да фурӯхта шуд. Бародарони азиз, инаме буқа 10200 када истай. Соҳиби мол 11000 боша мефурӯшад. Живаи вес тарозида 34 сомони фурӯхтания. Буқаи 12500 гуфта истай, 11500 када истай. Агар касе бигира 12000 сомонда мефурӯшад. Бародарони азиз, буқачаи майда соҳиби буқа 4500 гуфта истай. 4200 када истай. 4400 боша фурӯхтания. Соҳиби буқа 7000 гуфта истай. 6100 сомонда фурӯхта шуд.